салом алайкум дӯстони азиз. имрӯз мо тасмим гирифтем ки оши наҳор яке ай бародарои азизи наздика тӯй дора ба навор бигирам, ошпазирам шуморо нишон битум. оши як ба як намехе мо пешакӣ гӯшта тайёр кардем. гӯштаи намехе қима реза кардем, яке шуморо нишон надем. ӯзинхе ай пеш нишонтон метум. барои оши як ба як намехе гӯшта майда реза мекунем. инҷа сағалам дорем, масол барои бачакҳои сағалхӯр. яке оша сар мекунем, майда карда шуморо нишон додан мегирем оша чӣ хел мепазанд. руғана доғ мекунем гарм. руған гарм шуд, як сағалаки намехе фасона, намехе як сағали фасона медозем. сағала мегирем, бо пиёза медозем. пиёз барои оши наҳор мо соати 3 хестем, то алова гирон кардем, сар кардем. соат 3:45 шуда. сағалои майдаро медозем. то золотисти шудани пиёза сирх мекунем. амке ин пиёз золотист свет шавад, яке сирх шавад. сирх бринҷмон бринҷи лазери исфара, лазери ташкен аста, исфара аста, регар и исфарай, лазери исфара. вақте ки гӯшта дохтем, бринҷа ҳатман тар мекунем ва гӯшта назорат кардан мегирем то сурх шудан шавад. барои 40 кило 30 литр об медозем. мавизи ошӣ мегӯям. барои ош махсус мавиза зир кардем. зираи тоҷики зира медозем. ба инҷа буд 2 кило нахӯрд.
2 kilo maviz, 200 gram zirk barbaris, خب 100 gram zira. یعنی مرچی دستکت، مرچی مخصوصه ایرم هسته 150 gram همشنو میدوزیم خیلی 50-100 gram شه میدوزیم. گوشت نمک کده بدیم نیم پاشکه دیگهش مونده. نیم پاشکه رو مایده سازی ده دودان میگیریم تا نمک مبتدل شدن. Su soğudu kamda miday nalaka bir rusçiday. Akı xıda xar birinci medozun. Öyle. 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 Öyle.